салом бинандагони гиромӣ, ин барномаи дар мавзӯи рӯз аст пешкаши шумо. имрӯз мо дар барнома доир ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи афв ки қабул ва ба имзорасии он яке аз рӯйдодҳои муҳими соли ҷорӣ ба ҳисоб меравад суҳбат менамоем. пеш аз ҳама бояд қайд намоем ки ташаббуси қабули қонуни мазкур ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тааллуқ дорад. сарвари давлат бо ташаббуси созанда ва инсонпарваронаи худ лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистонро ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод намуданд ки баъд аз қабул рӯзи 16 июни соли 2026 ба он имзо гузоштанд. қабули қонуни мазкур ба муносибати ҷашни бузурги миллиамон, яъне 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон рост меояд. аз ин рӯ он на танҳо аҳамияти ҳуқуқӣ, балки аҳамияти бузурги сиёсӣ, иҷтимоӣ ва маънавӣ низ дорад. қонуни мазкур аз рӯи доираи фарогирӣ яке аз қонунҳои васеътарини афв мебошад ки дар давраи соҳибистиқлолӣ доираи васеи шахсонро фаро гирифтааст. тибқи маълумотҳои пешакӣ муқаррароти он ба зиёда аз 18 000 нафар татбиқ карда мешавад. доир ба ин ва дигар паҳлӯҳои қонуни мазкур суҳбате дорем бо вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Дилноза Аҳмадзода ва Сиёвуш Набодзода. сараввал мехостам доир ба аҳамият ва моҳияти қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи афв маълумот медодед. ташаккури зиёд. афв анъанаи неки давлатдории тоҷикон ва нишонаи сиёсати инсондӯстонаи давлат аст. тавре маълум аст, дар асоси пешниҳоди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати амалӣ намудани сиёсати инсондӯстонаи давлат ва ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо ҳуқуқи ташаббуси қонунгузорӣ бо пешниҳоди президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи афв қабул гардид ки дар арафаи ҷашни ваҳдати миллӣ, ҷашни миллии тоҷикон ин тӯҳфаи арзишманди барои миллат ва мардуми шарифи тоҷикистон хоҳад буд. моҳияти асосии қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи афв дар татбиқи принсипи инсондӯстӣ ва адолати иҷтимоӣ ифода меёбад. ин қонун нишони он аст ки давлат ба шахсоне ки роҳи ислоҳро пеш гирифтанд имконияти дубора барои ислоҳ шуданро ва барои ҳаёти осоишта баргаштанро медиҳад. ва хусусияти хоси ин қонун дар он аст ки он сиёсати инсондӯстонаи давлатро ифода карда ба таҳкими ваҳдати миллӣ, суботи иҷтимоӣ ва эътимоди шаҳрвандон ба давлату қонун мусоидат менамояд. ҳамчунин доираи фарогирии қонуни мазкур бениҳоят васеъ аст. аз шумораи умумии маҳкумшудагон нисбати 18 038 нафар шаҳрвандон амали қонуни мазкур татбиқ мегардад ки аз ҷумла нисбати 4263 нафар аз ҷойҳои маҳрум аз озодӣ, 3050 нафар аз муассисаҳои сукунат, 3250 нафар аз раёсати нозироти корҳои ислоҳӣ, 734 нафар аз ҷазои ҷаримаи таъиншуда озод мегарданд. инчунин муҳлати ҷазои адонагардидаи 6733 нафар маҳкумшудагон кам карда мешавад. ҳамчунин бори аввал дар силсилаи қабули қонунҳои афв ки дар тӯли 35 соли истиқлолияти давлатӣ ҳудудан 18 маротиб қабул гардидааст, ин қонун бо як қатор хусусиятҳо фарқ мекунад. тибқи қисми дуюми моддаи 11 қонуни мазкур доғи судии шахсонеро ки то рӯзи қабули ҳамин қонун ҷиноятҳои начандон вазнин ва дараҷаи миёна содир кардаанд ин бардошта мешавад ва бори аввал сабукиҳо барои ҷиноятҳои дар моддаи 179 иловаи 2 қисмҳои 1 ва 2 бо маблағгузории то 1000 сомонӣ низ бардошта мешавад ва аз ҷавобгарӣ озод мешаванд. ҳамчунин бори аввал сабукиҳо барои ҷиноятҳои дар моддаҳои 200 ва 201 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон низ нисбати инҳо низ ин категорияи маҳкумшудагон низ татбиқ мегардад. бинобар ин қонуни афви соли 2026-ро метавон ҳамчун таҷассуми сиёсати инсондӯстонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзёбӣ намуд. мегуфтед ки доираи амали қонуни мазкур нисбат ба кадом доираи
гурӯҳи шахсон татбиқ мегардад ва аз адои ҷазо кадом гурӯҳи маҳкумшудагон озод мегарданд? бо пешниҳод ва қабул гардидани қонуни инсонмеҳвар ва тақдирсоз аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳамчун нишонаи олии ғамхорӣ, нишонаи олии адолат ва ҳамзамон татбиқи принсипи инсондӯстист. дар асоси моддаи 1 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв, гурӯҳи муайяни шахсон фарогири ин қонун ҳастанд, аз ҷумла занон, ноболиғон, мардони аз синни 55 сола боло, маъюбони гурӯҳҳои якум, дуюм ва сеюм, ҳамзамон гирифтори беморони омоси бадсифати марҳилаи чорум ва дигар навъи бемориҳое ки дар қонун муайян карда шудааст, иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва дигар иштирокчиёни ба он баробар кардашуда, ҳамзамон иштирокчиёни амалиётҳои ҷангӣ тибқи қонунгузории кишвар сафарбар карда шуда, ҳамзамон нафароне ки бевосита аз оқибати фоҷиабори нерӯйгоҳи барқии атомии Чернобил зарар дида, инчунин дорандагони мукофотҳои давлатии Иттиҳоди ҷумҳуриёи шӯравии социалистӣ, ҷумҳуриёи шӯравии социалистии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамзамон шаҳрвандони хориҷӣ мебошанд. бояд қайд кунем ки мутобиқи моддаи 15 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв танҳо дар он сурате нисбати занон ва ноболиғон қонуни мазкур татбиқ карда мешавад ки агар дар марҳилаи татбиқи қонун ҷиноят, яъне то қабули қонун аз ҷониби занон ва ноболиғон содир шуда бошад ва номгӯи ҷинояти содиркардаи ин гурӯҳи шахсон бевосита дар банди 1 моддаи 15 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв зикр шуда бошад ва ҳамзамон нисбати ноболиғон ва нисбати мардон бошад дар сурати аз синни 55 то 70 сола то марҳилаи қабули қонун татбиқ карда мешавад. инчунин нисбат ба иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва иштирокчиёни дигар амалиётҳои ҷангӣ ки мутобиқи қонунгузории кишвар сафарбар карда шуданд ва инчунин нафароне ки иштирокчии бевосита ё зарардидаи оқибатҳои фоҷиабори нерӯйгоҳи барқии атомии Чернобил ҳастанд, бевосита ва бо қайди расмии онҳо дар рӯйхати алоҳидаи махсусе ки ҳаст қонуни мазкур татбиқ карда мешавад ва инчунин нисбат ба гурӯҳи муайяни шахсон, яъне маъюбони гурӯҳҳои якум, дуюм, сеюм ва гирифтори бемориҳои бадсифате ки дар қонуни мазкур зикр карда шудааст, танҳо дар сурати то марҳилаи қабули қонун дар қайди расмӣ қарор доштани онҳо қонуни мазкур татбиқ карда мешавад. инчунин қайд намудан ба маврид аст ки қонуни мазкур нисбати занон ва ноболиғон пурра татбиқ карда мешавад. дар меҳвари сиёсати иҷтимоии кишвар ҳамеша масъалаи занон, масъалаи ноболиғон ва фароҳам овардани шароити худташаккулёбӣ нисбати онҳо қарор дорад. тибқи маълумотҳои оморӣ имрӯз дар муассисаҳои ислоҳӣ 507 нафар занон адои ҷазои ҷиноятӣ анҷом дода истоданд ки бо амалӣ гардидани қонуни мазкур 248 нафар ё 48.3% занон пурра аз адои ҷазои ҷиноятӣ озод карда мешаванд ва 259 нафар занон ё 51% онҳо бо кам намудани адои ҷазои ҷиноятӣ дар доираи қонуни мазкур татбиқ карда мешаванд ва инчунин яке аз гурӯҳҳои махсуси иҷтимоӣ ки аз лиҳози ҳассосият ва осебпазирӣ гурӯҳи ноболиғон ҳастанд, имрӯз дар муассисаҳои тарбиявӣ 134 нафар адои ҷазо карда истоданд ки бо амалӣ гардидани қонуни мазкур 99 нафари онҳо яъне пурра озод карда мешаванд ва 35 нафар ё 26.1% аз муҳлати адои ҷазои ҷиноятӣ онҳо кам карда мешавад. бояд таъкид кунем ки бо фарогирии қишрҳои муайяне ки имрӯз адои ҷазои ҷиноятӣ дар муассисаҳои ислоҳӣ ва муассисаҳои тарбиявӣ анҷом дода истоданд, мақсад аз амалӣ намудани қонуни афв ин бори дигар ҳушдор додани занон, модарон, хоҳарону бонувони мо бо интихоби роҳи ислоҳпазир, яъне интихоб намудани роҳи дурусти зиндагӣ, зеро зан ҳам модар, ҳам чароғи хонадон, ҳам равшангари рӯзгор, таълиму тарбиятгари фарзанд ва аҳли ҷомеа ба шумор мераванд ва имрӯз ки теъдоди шумораи зиёди ҷавонон идомадиҳандаи ҳадафҳои пешгузоштаи сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, интихоби роҳи дурусти зиндагӣ, нафъгузори ҷамъият будани онҳо мақсад ва ҳадафи калидии татбиқи амали қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв аст. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв масъалаи озод кардани маҳкумшудагонро аз адои ҷазо барои ҷиноятҳои аз беэҳтиётӣ ва қасдан содиршуда низ пешбинӣ кардааст. бисёр хуб мешуд ки ин меъёрҳои қонунро шаҳр медодед. ташаккури зиёд. тибқи моддаи 2 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв
авф нисбати ҳам шахсоне ки ҷиноятро аз беэҳтиётӣ содир карданд татбиқ мешавад ва ҳам нисбати баъзе гурӯҳҳои шахсоне ки ҷиноятро қасдан содир карданд татбиқ мешавад ва тибқи муқаррароти кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон аз беэҳтиётӣ содир намудани ҷиноят ин маънои онро дорад ки шахс қасдан не балки аз сабаби беэҳтиётӣ бепарвоӣ ва риоя накардани қоидаҳо содир карда бошад ӯ метавонад тибқи ин модда яъне тибқи моддаи 2 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф аз ҷавобгарӣ озод шавад ва нисбати ин гурӯҳи шахсон амали қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф татбиқ гардад. ҳамчунин тибқи моддаи 3 қонуни мазкур як қатор категорияи маҳкумшудагон аз ҷазо ё адои ҷазо озод карда мешаванд. Масалан нисбати он маҳкумшудагоне ки иҷрои ҳукм мавқуф гузошта шуда бошад, нисбати онҳо ҷазо шартан татбиқ нашуда бошад ва ё ин ки онҳо ҷазоро дар колонияҳои ислоҳии сукунат адо карда истода бошанд, ҳамчунин шартан пеш аз муҳлат аз адои ҷазо озод шуда бошанд, инчунин ҷазоҳои ғайри маҳрум сохтан аз озодӣ ва маблағгузорӣ аз рӯи ҷиноятҳои дар моддаи 179 ҳамзамон миқдори ками маводи нашъадор тибқи моддаҳои 200 ва 201 кодекси ҷиноятӣ, инчунин шахсони аз синни 70 сола боло ба истиснои ҷиноятҳои вазнин ва моддаи 4 бошад ба шахсоне дахл дорад ки қасдан ҷиноятро содир карданд, яъне тибқи муқаррароти кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон қасдан содир кардани ҷиноят яъне шахс донад ки амалаш хилофи қонун аст ва бо вуҷуди ин ҷиноятро содир кунад, дар ин ҳолат ин ҷинояти қасдан содир карда шуда ба ҳисоб меравад. Бинобар ин моддаи 4 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф мегӯяд ки маҳкумшудагони зерин барои содир кардани ҷиноятҳои қасдона маҳкум шуданд аз адои ҷазо озод карда мешаванд. Ин кадом ҷиноят ҳастанд? Ҷиноятҳои на чандон вазнин ва миёна, ҷиноятҳои вазнин, ҷиноятҳои махсусан вазнин, ҷиноятҳои моддаҳои 200 ва 201 кодекси ки дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд. Моҳияти ин меъёрҳо дар он аст ки давлат ба шахсоне ки хатои худро дарк намуданд ва қисми муайяни ҷазоро адо карданд имконияти дуюмбора медиҳад то ин ки онҳо ислоҳ шаванд ва ба роҳи дуруст раҳнамо шаванд ва ба ҳаёти осоишта баргарданд. раванди дар амал татбиқ карда шудани қонуни мазкур чӣ гуна ба роҳ монда мешавад? дар ҳақиқат бисёре аз шаҳрвандон дар он назаранд ки бо қабули қонун дар бораи авф тамоми маҳкумшудагон яъне озод карда мешаванд, лекин меъёрҳои ҳуқуқии муайяннамудаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф шаклҳои гуногуни сабукиро вобаста ба вазъи ҷиноят, вобаста ба хусусияти ҷиноят, вобаста ба шахсияти гунаҳкор муайян кардааст ки донистани он яъне аллакай шаклҳои сабукии муайяннамудаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авфро яъне пурра муайян месозад. Маврид ба зикр аст ки мутобиқи меъёрҳои муайянгардидаи ҳуқуқии қонун дар бораи авф нишон дода шуда шаклҳои муайяни яъне татбиқи авф муайян карда шудааст ва аз ҷумла бояд қайд кунем ки яке аз шаклҳои он озод намудан аз адои ҷазои ҷиноятӣ, яъне аз марҳилаи ба мавриди амал қарор дода шудани қонун аллакай шаҳрванд ё ин ки шахсӣ ки ба адои ҷазои ҷиноятӣ карда истодааст вай пурра озод карда мешавад. Ва қисмати дигари татбиқ ё ин ки шакли дигаре ки барои татбиқи қонун пешниҳод карда шудааст, яъне дар меъёри ҳуқуқӣ нишон дода шудааст, ин шахси маҳкумшуда яъне адои ҷазои ҷиноятиро анҷом дода истодааст ва қисми аз онро анҷом додааст ва қисми дигарро аллакай давлат мебахшад, яъне ин ҳам як намуди сабукие ки тибқи шаклҳои татбиқи авф дар доираи қонун татбиқ карда мешавад. Ва шакли дигари он яъне ин кам кардани муҳлати адои ҷазои ҷиноятӣ ки аллакай тибқи бандубасти ҷиноят ба шахси яъне маҳкумшуда аллакай татбиқ карда мешавад. Бояд қайд кунем ки тибқи маълумоти оморие ки аллакай қаблан зикр гардид, зиёда аз 18 000 нафар дар доираи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф яъне фарогир ва мавриди амал нисбати онҳо чораҳои авфӣ андешида мешаванд ва дар ин зимн нисбат ба 6733 нафар маҳкумшудагон яъне чораҳои андешида мешаванд ки муҳлати адои ҷазои ҷиноятӣ онҳо кам карда мешавад ва ин ҳам аллакай як шакли сабукии дигар аст. Ва инчунин бояд қайд кунем ки
ки дар асоси моддаи 5 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне дар бораи афв, як шакли дигари сабукӣ, яъне озод кардан ва қатъи парвандаи ҷиноятиро пешбинӣ кардааст. Яъне дар марҳилаи таҳқиқ, тафтиши пешакӣ ва дар баррасии фаъолияти судӣ ва ё ҳатто дар баррасии фаъолияти судӣ қарор надоштани парванда дар марҳилаи то қабули қонун, яъне агар ҷинояти содир карда шуда мавриди баррасӣ қарор дошта бошад, пурра қатъ карда мешавад. яъне гуногуншаклии механизми татбиқи чораҳои афв дар асоси талаботи қонун нишонаи он аст ки асосан ин муайян намудани адолат, яъне мутобиқ кардани хусусиятҳои шаклҳои, яъне татбиқи чораҳои афв нисбат ба хусусияти ҷинояти содиршуда ва шахси гунаҳкор ва дараҷаи таъсирнокии ҷинояти содиршуда аст. яъне қонунгузор барои ҳама механизми ягонаи татбиқи чораҳоро муайян накарда, вобаста ба дараҷаи ҷиноят, вобаста ба хусусият ва вобаста ба гунаҳкории шахс чораҳои муайяни афвро чораандешӣ кардааст ки ин ҳам нишонаи адолат ва татбиқи дурусти қонун дар бораи афв мебошад. ташаккури зиёд вобаста ба татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв мехостам ба якчанд масъалаи дигарро равшан созам. аз ҷумла бояд гуфт ки моддаи 12 қонуни мазкур иҷрои онро ба зиммаи як қатор мақомоту муассисаҳо, аз ҷумла мақомоти таҳқиқ ва тафтишоти пешакӣ, судҳо, муассисаҳои зертобии сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва фармондеҳони қисмҳои ҳарбӣ вогузор намудааст. мақомоти зикршуда ӯҳда доранд ки иҷрои қонуни мазкурро дар муҳлати 2 моҳ таъмин намуда, аз натиҷаи он ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ахборот манзур намоянд. дар доираи муқаррароти моддаҳои 13 ва 14 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв, мақомоти таҳқиқ ва тафтишоти пешакӣ, муассисаҳои зертобии сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон, фармондеҳони қисмҳои ҳарбӣ бояд татбиқи қонунро бо розигии прокурор ва судҳо бошанд, бо иштироки бевоситаи прокурор амалӣ намоянд. ҳамчунин бояд қайд намуд ки мақомоти зикршуда ҳангоми қабули қарорҳо бояд нисбати ҳар як шахс дар алоҳидагӣ қарор қабул намоянд. дар баробари ин бояд тазаккур дод ки қарор дар бораи татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв нисбати шахсоне ки дар ҷустуҷӯ ё кофткол қарор доранд бе даъват намудан қабул карда мешавад. мехостам доир ба муқаррароти қонун дар мавриди тақдири минбаъдаи шахсоне ки нисбати онҳо қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв қабул карда мешавад ва аз тарафи мақомоти давлатӣ чӣ чораҳо андешида мешавад, маълумот медодед. татбиқи амали қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ки бевосита ба ҳаёти муқаррарӣ баргардонидани шаҳрвандон, бахусус он нафароне ки маҳкум шуда буданд, аз озодӣ маҳрум буданд, адои ҷазои ҷиноятӣ анҷом медоданд ва бештар онҳоро мутобиқ намудан ба шароити созгори зиндагӣ, ба даъват ба шукргузорӣ ба неъматҳои истиқлолияти давлатӣ, дастовардҳое ки то ба имрӯз дорем равона карда шудааст ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв дар моддаи 18 мушаххас нишон додааст ки мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ, мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот вазифадоранд ки нафароне ки аз муассисаҳои ислоҳӣ ва муассисаҳои тарбиявӣ озод мешаванд ва ба ҷои истиқоматии доимии худашон бармегарданд, бо ҷои кори доимӣ таъмин созанд, зеро шуғлнокии пурмаҳсул имкони мутобиқати шаҳрвандро ба зиндагии яъне муқаррарӣ ва ҳаррӯза бештар мутобиқ мекунад ва барои анҷом додани он амалиётҳои ислоҳие ки дар муассисаҳои яъне махсус татбиқ карда шуданд, онҳо ба ҳаёти муқаррарии рӯзмарра баргардонда мешаванд. як гурӯҳи муайяни осибпазир ва ҳассоси иҷтимоӣ ки бевосита ноболиғон ҳастанд, назорати пурзӯри онҳо аз ҷониби волидайн ва инчунин нафароне ки падару модарро яъне шахсони падару модарро ивазкунанда анҷом дода мешавад ва дар сурати зарурат дар мактаб-интернатҳои махсус ҷойгир карда мешаванд, то ки онҳо бештар бо таълиму тарбияи дуруст ва дар доираи яъне ҳамсолони худ бо дар рӯҳияи созандаву созгор ба
камол расанд ва як доираи муайяни шахсоне ки бевосита бо қонуни ав фаро гирифта мешаванд ин маъюбони гурӯҳҳои якум дуюм сеюм ва инчунин гирифторони бемориҳои махсусан яъне бемориҳои бадсифате ки ва ҳамчун гурӯҳҳои иҷтимоӣ бо қонун дар бораи ав фаро гирифташаванда мебошанд онҳо дар муассисаҳои тиббӣ яъне ҷойгир карда мешаванд ва дар сурати бесаробон будан яъне надоштани саробон онҳо дар муассисаҳое ки ҷои нигаҳдории пиронсолон ҳастанд бевосита аз ҷониби мақомоти давлатӣ ҷойгир ва зери назорати доимӣ қарор дода мешаванд. Албатта ин ҳам ғамхорӣ ва боз таваҷҷӯҳу дастгирии давлат ва ҳукумати кишвар аст ки нисбат ба маҳкумшудагон, нисбат ба нафароне ки замоне ба гумроҳӣ рафтанд ва кирдорҳои зидди ҳуқуқиро анҷом доданд ва махсусан дар заминаи ғамхорӣ, адолатпешагӣ, адолатпаноҳӣ ва ба роҳи дурусти зиндагӣ ва идомаи ояндаи ҳаёти осоишта доштани шаҳрвандон аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо қабул ва дар мавриди амал қарор додани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аф анҷом дода мешавад. Ташаккури зиёд дар робита ба ин мехостам доир ба масъулияти минбаъдаи шахсоне ки бо татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аф аз ҷазо ё аз ҷавобгарӣ озод карда шуданд фикру андешаҳои худро баён мекардед. ташаккури зиёд. Воқеан дар арсаи ҷаҳонӣ қабули қонунҳои авф нисбати шаҳрвандони кишварҳои гуногун кам нестанд, вале қонуне ки имсол дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси беназир ва инсондӯстонаву инсонпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабул гардид камназир аст ва шаҳрвандон ва маҳкумшудагоне ки нисбати онҳо қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф татбиқ мегардад уҳдадор ҳастанд ки тибқи конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, меъёрҳои конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаёти рӯзмарраи худро баъд аз татбиқи қонуни авф ба роҳ монанд, ҷавобан ба ин ғамхории пешвои миллат рафтори намунавӣ ва дар рӯҳияи эҳтиром ба қонун ва қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаёти минбаъдаи худро ба роҳ монанд. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф ки бо ташаббус ва иқдоми инсонпарваронаю башардӯстонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабул ва мавриди амал қарор гирифтааст, тамоми масъалаҳои вобаста ба татбиқи қонуни мазкурро муайян намудааст ва аллакай дар доираи муқаррароти он мақомоти дахлдор дар доираи вазифа ва уҳдадориҳои ба зиммаашон вогузоршуда чораҳои дахлдор ҷиҳати озод кардани маҳкумшудагон аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва ҷазои ҷиноятӣ корҳои муайянеро ба сомон расонида истодаанд. Ташаккури зиёд барои як суҳбат. хушомадед ба барнома. Бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи дар мавзӯи рӯз. саломату сарбаланд бошед.